ба ҳама салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Ана дӯстони азиз, видеои ваъдагӣ барои подписчикони азизи мо киртаҳои паплин, материалҳои паплин. Ана ин намуд паплино 150-140 сомон 3 метрш, поёнаш лавдоманӣ вишивкаяй. Ҳамаи нархҳое ки ман шумо нишон метим, пешниҳод мекунам, ҳамаи ҳами и дар таги навесо наздик Корвон Ситияй. ҳами дыряде ки дора таги навесо меган, ҳами дырядай пеши Корвон Сити. Тамошо кунед, анаи паплино 60 сомони нигина дорош, аие ки ози ма шумо да нишон додам, анаи вишивка доро, ино 140-150 сомон. нигоҳ кунед, ана иношам ҳамин нархан 140-150. ино аллакай резинкаян. марҳамат бинед, дар инҷа нигоҳ кунед 40 сомона паплин ҳастай, 3 метрш 40 сомона ҳастай. баъд анаи намуд ҳастай, ино 10 сими будай. ино барои туё мегиранд бисёриё, ё барои киртои хонапӯшак. ина мисол 3 метрш 30 сомон, 1 метрш 10 сомон. марҳамат нигоҳ кунед чанд намудай, 8-10 намуд. анам хеле материали 10 сомона. анаи лассора бинед, лассо 12 сум 13 сум метрш. анаи тарафда бинед, анаин 60 сомон нигин дорош, 3 метр 60 сомон. анаино ҳамаш 3 метр 60 сомон. ё марҳамат тамошо кунед. касое ки ами паплинора хоҳиш карда будед дӯстони азиз, ана назар кунед. анаи сиёҳо боша 100 сомон, 3 метр 100 сомон намуд. аз бо дигар намудоша ма шумо да пешниҳод мекунам. анаи боло нигиндорош 3 метр 80 сомонӣ, 70 сомонӣ, 60 сомонӣ. ана атласора дӯстони азиз тамошо кунед. анаи атласе ки нигин дора инаҷа истодага, ино ами як киртавориш 180 сомон. анами нигина доро 180 сомон киртавориш. се намудай. тамошо кунед, анаи намудаш ҳастай. баъд анаи бенигиноша бинед, инаи бенигинош метрошон 10 сомонӣ будай. и либосаш 100 сомон 80 сомон мешава. ира бинед чанд намудай. анамино 10 сомонӣ метрш, либосаш 80-100 сом. нигина доро ина иноян. оз бо дигар намудшам нишон метим. ана ино аллакай 250 сомонашай. инаи либосаш 250 сомон мешава. инаи чанд намуда ки дар инаиҷа овезонай. тамошо кунед, шахсое ки атлас пурсида будед, марҳамат бинед дӯстони азиз ва интихоб намоед. иноя ман ҳамун рядое ки мавзӯи номбар кардам пеши Корвон Сити, таги навесо дуюм рядшай. и атласо аллакай дар дуюм рядш қарор дора. марҳамат интихоб кунед, тамошо кунед ва ҳаловат баред. ана иҷа дӯстони азиз, анаи паплина бинед чихе хушрӯвай 80 сомон либосвориш. и вайш рангаш оранжевый цвет боре, ваяй оранжевияй ҳам хушрӯ меистад. вақте ки бо айби наздик мебини беҳад хушрӯвай. ана иҷа дӯстони азиз тамошо кунед чанд намуд лассо барои мисол на наврӯз. бинед чанд намуд ласс ҳастай. ино ҳамаш метрш 12 сомонӣ. ана бинед интихобш чихе хушрӯвай. гулош ҳар намудай. ина ман ҳамун рядое ки гуфтам, ҳамун рядояй. бинед чихе хушрӯван ино. марҳамат ҳам хеле сабукай ин лассо ки нигиндорош ҳастай, бенигинаш ҳастай. шахсое ки мехоҳанд бенигина, ино нигиндор бенигин ҳамаш ҳами метрш 12 сомонӣ. ана тамошо кунед. дар инҷа наву паплино 35 сантиметрш барои туи хеле тайёр карда мондагӣ ай пакет дода. бинед чихе нусхаҳои хушрӯ дора ин лассо. анаи намудша бинед. анаи гилмайдооша бинед. анаи сирхшам бардовишам нағзай. анаиам лассай, ласси нигинадор. инам ами 12 сомон метрш. марҳамат.
анай глиссад бардор и ваяй паплинай нархи 60 сомон. анай тараф паплинора тамошо кунед дӯстони азиз. И паплино 70, 80, 90 сомонӣ. анам хел ино доинган, яъне качестваш хубтарака. ина паплини доинг меган. анам хеле бинед 3 метрш 70, 80, 90 нархо ино анам хеле. гулмайдоша бинед чӣ хушрӯан. нигинадорш аст, бенигинаш астай. тарафа бинед ана гулои хушрӯви паплин. инам ами нархояй 80 сомон 3 метрш. бисёр хушрӯвай. анаи тараф бинед. ана ино ҳастай. нигинадор, бенигина. иноям нархошам хеле. инаи намудои сирху серира нигинадоршон 70 сомония, бенигинашон 60. ана тамошо кунед. анаи намудора 65 сомонӣ. ана тамошо кунед. анаи тараф 65 сомонӣ. инаи намуд паплино. ино доинг нестан. анаи гулоям ам хела нархошон 70-65 сомон 3 метрш. инам хе нарх 70-65 сомон. анаи гулмайдарам бинед чӣ хушрӯвай. и нигинадору 65 сомон, бенигинаш 50 сомон 3 метрш. бовар кунед беҳад ҳамин интихоб бисёр дар инҷа. ана инҷа тамошо кунед. ино паплинои якранга натони метрошон 10 сомонияй. 3 метрш 30 сомон. ана миҷада анами чӣ қадаре ман паплин шумода пешниҳод мекунам, нишон метиҳам. ҳамашон 3 метрш 35 сомониян. ина тамошо кунед. ино ҳамаш распродажа шидагиай 3 метрш 35 сомон. анами пеши корвонсити таги навесо якум рядаш ҳамаш ваян паплинан. ам якум рядаш паплина, дуюм рядаш аллакай либосои қиматтарак, либосои тӯӣ. анаи паплинора бинед чӣ хушрӯай. ино кадомеша интихоб мекунед. 3 метрш 35 сомон. ҳамин ряди якуме ки ман гуфтаистам, ҳамин ряд ҳама паплин мефурӯшану баъд ҳамин 35 сомон бисёр айда дар чанд контейнер қатурак ҳастам. ина бинед чӣ гулои хушрӯ. 35 сомон. ана ино усол 60 будан. исол бин 35 сомон. ино бенигиноошан. ҳамаш бенигинан. вале паплинои хушрӯ гулошам нағзай. марҳамат бинед дӯстони азиз. ва омада интихоб кунед ба таъби дилихтон. ана мин намуд паплинора. кадом ранге, кадом гуле хоҳед ҳаст. ана дӯстони азиз инаи аллакай паплинои вишивкадорай. иҷада бинед чӣ рангои хушрӯ дора ин паплино. ана ин намудаш 140 сомонаяй. диде дӯстони азиз чӣ қадр рангои хушрӯ дора. 3 метрш 140-145 хе нархош. озибо дигар нусхашам ман шумода пешниҳод мекунам. бинед ина рангоша бинед. вишивкооша бинед чӣ хушрӯай. ана ин намудаш аллакай 150 сомонаяй. ино бо байношдам вишивка дора. диде ира бинед 150-155 чӣ хушрӯай. рангошам беҳад хушрӯай. баъд сангош тозая инора. ина марҳамат хоҳишмандо метавонед омада дида худи шумо интихоб кунед. баъд анами вишивказадагиё 120 сомонашам аст. ана дӯстони азиз паплинои навинка ино 100 сомонӣ. 3 метрш 100 сомон. беҳад ино хушрӯан. вақте ай наздик мебинӣ ҳамаш ино ҳамисол баромадаги инаи паплино 100 сомон 3 метрш. чӣ қадар рангои хушрӯ. ана иҷада аллакай бо лас. иҷада ласо 40 сомон 3 метрш. ва чанд ласе ки ҳастай 3 метрш 40 сомон. ма як бора аз чанд ами нуқтаи савдо ба навор гирифтаистаму пешниҳод кардаистам. вале ами ҳамаш як ряд даянӯзи.
ана ин намуд бамбук коғазтаракан ино 20 сомон метраш. ина шахсое ки дар ҷойҳои хунуканд масалан омада метавонед аз анам ино харидорӣ кунед. ира халат дузони хушрӯвай бинед чӣ хушрӯвай куртои хеле платьяи прямои да хушрӯвай 20 сомон метри ана ин. ана паплини новинка бо и 100 сомон ай 3 метраш 100 сомон гила бинед чӣ хушрӯвай. и ҳозираштам як рангш омадаги бидай. ана иноям ҳамаш нусхаҳои новинка 100 сомонӣ сангчошон тоза. ин тарафа бинед чӣ хушрӯва. ана иёям амхе ино аллакай 90 сомона. ин тарафа бинед най паплино ино 90 сомон 3 метраш. ана и аллакай паплинои распродажа 40 сомонан. ҳами контейнер и ҳами таги нависо якм контейнере ки истодагиай бозор надромада ҳамаш гилмайда 40 сомонӣ 3 метраш. бинед якм контейнере ки ҳами мефроӣ ай маршрутка мисол таги нависо рафтанда якм контейнер истодагиай намихел ҳамаш паплин 3 метраш 40 сомон. ино гулошон ҳамаш гилмайдай хушрӯвай. ина марҳамат. ана дӯстони азиз ман иҷа бо якчанд хоҳиши дигара пешниҳод мекунам. 10-15 сомона айна ино барои аз родон бировардан бинед формачаҳои кӯдакона ана вайш 25 сомонай комплект кадаги. ана инош 20-25 10-15 барои обтовишу барои вайш. ана ира бинед чӣ хушрӯвай и 30 сомон костюмча кадагиам кӯдакда. ана ин намудастаи чандта чӣ дора. ана мино ҳамаш нархошон 30 сомонӣ. бинед чӣ хушрӯ духтаракода бачаакода барои падаркаям хушрӯвай. ино бори хитоиянд бори ӯзбекистонанд. ана ин намудаш 55 сомон. ана ин сиёҳайку вай аллакай то ясулода меша. ино боша ҳафтум дарвоза ряди охирони тарафи оптовияй. ана ино бина инҷада распродажа бидай иам ҳафтум дарвоза ряди охирон ай тарафи оптови 5 сомонӣ. ина пайпоқчора бинед 5 сомонӣ ҳама намудаш 5 сомонӣ. пишакча дораву ина дигар чизо дора. ҳами як контейнер ҳамқай наски ву ҳамқай чизо бидай ҳамиёра ман шумо дайна нишон додистам. нархошон 5 сомон. ҳамқай бисёран ҳар намудаш ҳаст. касое ки барои савдо мехоҳед касое ки барои мисол хитон мехоҳед барои истифода бурдан марҳамат тамошо кунед. ана иҷа калготкиё ластиначаҳои кӯдакона бидай то 1-2 солара иноям 5 сомонӣ. марҳамат ина распродажаро тамошо кунед. ана чанд намуде ки ҳаст 5 сомон. най калготкичаҳошам хушрӯвай. диде дӯстони азиз ана мин намуда чизо ҳаста инҷада. боз бо ягон чизи дига нишон метиҳам ба ҳами видеои имрӯзара ба охир мерасонам. ина марҳамат. ана иёям 5 сомон. ино дароза ана лакай иёям 5 сомонӣ нархошон. ана дӯстони азиз ана инҷада чандтае ки ҳаста иноям барои анамин кӯдакои навзод духтарона бачагона чанд қадаре ҳастай. ино донада 30-35 оптан 25. инам анами ҳафтум дарвоза рядои охироне ки ҳаст тарафи 5 ё 4 дарвоза мерави анам рядои охиронда